акнун биёед ба асли масъала амиқ назар кунем. чаро демократия ба асосҳои ислом мухолифат дорад? ҷавоб дар худи пояи эътиқоди мост. мафҳуми тавҳиди ҳокимият ки ба мо мегӯяд танҳо аллоҳ соҳиби ҳокимияти мутлақ ва ҳуқуқи қонунгузорӣ мебошад. ин маънои онро дорад ки танҳо ӯ муайян мекунад ки чӣ ҳалол аст ва чӣ ҳаром. демократия бошад бар асоси принсипи муқобил бунёд ёфтааст. ҳуқуқи қонунгузорӣ ба инсонҳо вогузор мешавад. онҳо тавассути намояндагони худ қонунҳо мебароранд ки ҳаёти ҷомеаро танзим мекунад. маҳз ҳамин фарқ дар асос демократияро комилан бо низоми исломӣ носозгор мегардонад. агар кӯшиш карда шавад ки шариат бо аслҳои демократӣ омехта гарданд, натиҷа як низоми пур аз зиддият хоҳад буд. мисол баъзи сарқонунҳои муосир монанди Миср, Урдун ва Марокаш исломро ҳамчун манбаи асосии қонунгузорӣ эълон мекунанд, аммо на ягона манба. бо ин тарзи баён манбаъҳои иловагии ҳуқуқӣ пайдо мешаванд ки рӯйрост бо мафҳуми исломии тавҳиди ҳокимият мухолифат мекунанд.